қабл аз оғози чорабинӣ намоиши дастоварду ҷоизаҳои варзишгарони мактабҳои варзишии ҷумҳурӣ баҳри ҳозирин ба намоиш гузошта шуданд. Сипас маросим бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, роҳбарону намояндагони вазорату идораҳо, варзишгарон, мураббиён, раисони сохторҳои варзишии мамлакат, собиқадорону фаъолони соҳаи варзиш ва ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии варзишӣ оғоз гардид. Зимни суханронии худ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иброз намуд ки соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз рукнҳои арзишмандтарин ва муҳимтарини ҷомеа барои тарбияи насли наврас ба инсоният ба ҳисоб меравад. Мақсади асосии тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш танҳо иборат аз таҳкими саломатии инсон нест, балки он бо тарбияи меҳнатӣ, ақлӣ, ахлоқӣ ва эстетикӣ низ пайванди ногусастанӣ дошта муаррифгари давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Ифтихору шарафмандӣ аст ки бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхориҳои ҳамешагии варзишпарваронаи пешвои миллат Президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншооту толорҳои барҳавову ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ бунёду азнавсозӣ гардида ба рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоидро фароҳам оварда истодааст. Ин аст ки ҳамасола ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии варзишӣ мукофотпулиҳои ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда мешаванд. Дар соли 2024 ба 46 нафар ғолибону ҷоизадорон мукофотпулиҳои ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуданд. Ёдовар мешавем ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ теъдоди иншооти соҳаи варзиш дар мамлакат беш аз 9 маротиба афзоиш ёфтааст. Тадбирҳои андешида дар самти тарбияи ҷисмонӣ, таҳкими тарзи ҳаёти солим ва оммавияти варзиш аст ки дар соли 2024 11026 иншооти варзишӣ новобаста аз шакли моликияташон ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 127 варзишгоҳ, 7662 майдончаи варзишӣ, 2273 толори варзишӣ, 104 ҳавзи шиноварӣ, 89 маҷмӯааю марказҳои солимгардонӣ, бошгоҳҳои варзишӣ ва 771 иншооти махсуси варзишӣ мавҷуд мебошанд. маҳз бунёди чунин иншооти замонавӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ба рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоид фароҳам оварда варзишгарони тоҷик имрӯз дар сатҳи ҷаҳон Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. Пас аз супоридани мукофотҳои ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ғолибони озмуни ҷоизаи варзишгари беҳтарини сол, мураббии беҳтарини сол, мактаби варзишии беҳтарини сол, беҳтарин федератсияи варзишии сол, беҳтарин иншооти варзишии сол, беҳтарин шаҳри варзишии сол, беҳтарин васоити ахбори омма дар соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, беҳтарин сохтори маҳаллӣ дар соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, шореҳи беҳтарини соҳаи варзиш ва варзишгар навраси умедбахш дар соли 2024 бо мукофотҳо сарфароз гардонида шуданд. Дар фарҷоми чорабинӣ гурӯҳи ҳаваскорони оркестри давлатии симфонии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо суруду оҳангҳои ҷаззоби ватандӯстиву ҷавонӣ фазои чорабиниро гарму мунаввар гардонид.